Аз Худо чӣ мехоҳӣ? Мехоҳам, ки оилаи ман хушбахт шавад. Ҳаҷ бурдан. Падар модарро ба ҳаҷ бурдан. Ман 80 бибаромдам, металбам, ки илоҳим саломатӣ. Модарам дуруст шавад. Ҳамин қадар модарро дӯст медорӣ? Ман модара сахт дӯст медорам. Падару модарам сиҳат бошанд. Албатта, албатта, падари модари мағфира. Аввалин дараҷа мехоҳам, ки модарамро ҳаҷ бифирсонам. Аз Худо чӣ мехоҳед? Тинҷӣ бошад, арзонӣ бошад. Яъне билохира аз Худо хона мехоҳед? Конечно. Ман аз Худо мехоҳам, ки падару модарамро сиҳату саломат нигоҳ дорам, ба ман басад. Ба вақтар мошинча. Дига ҳечи дар кор не. Куҷо донанд бе дилҳо дили мо, ки ҳар як хандаи мо.